узви аз ҳама зарур. бадани одамизод ай аъзо иборатай, ай фундамент то ба бом мисли як иморатай. 100 узви хурду калон дора и организм, 100 болт гайка дорад дар худ ин механизм. ҳар як узви бадана як коре дар гардан шай, вазифаш дар ин дунё ҳамин кора кардан шай. рӯзе узвҳои тан байни худ ҷанҷол карданд, ҳатто ки ҳамдигара ранҷонда малол карданд. ҳар як кадомаш мегуфт ки аз ҳама зур манам, байни узвҳои тан аз ҳама зарур манам. гӯшо гуфтанд азбас ки мо узви шунавоем, байни узвҳои тан заруртарин аъзоем. бинӣ гуфтак ба алам, дар ин олами рангин чун ба нафас зиндаем, пас манам заруртарин. чашмо гуфтанд азбас ки мо ён манбаи нурем, дар ин дунёи равшан мо аз ҳама зарурем. мағзи сар гуфт ба виқор, аз ҳама дар кор манам, байни узвҳои тан якта ақлдор манам. забон гуфто дар бадан, воизи минбар манам, дар ганҷинаи ҳастӣ беҳтарин гавҳар манам. хулоса ҳар кадомаш худашро таъриф мекард, садҳо дуғ пуписа ба сӯи ҳариф мекард. ба ногаҳ шиками дам ба ҳазор кибру ғурур гуфто чӣ ҷои баҳс аст, ман ҳастам аз ҳама зур. шумо фармонбардоред, ман худ фармонфармоям, шумо маҳкум шудаед, ман начальник сизоям. барои ҳамаи шумо ман манбаи ғизоям, барои ҳамин дар бадан заруртарин аъзоям. бе ман мағзи ақлдор гум мекунад ақли худ, бе ман забони гӯё гум мекунад нақли худ. бе ман ин лаби хандон натавонад хандида, бе ман аз кор мемонад ин муҳаррики сина. ай раҳравӣ мемонанд, бе ман поҳои дароз, аз оҳкашӣ мемонад, бе ман ин даҳони воз. бе ман дастони зебо намехӯранд печу тоб, бе ман адказ мекунанд ҳарду масъулини об. бе ман номард мекунад ин дунё мардинара, бе ман ҳатто имон ҳам тарк мекунад синара. то вақте ман сер бошам шумоён мекунед кор, вақте ки гӯшна мондам ҳаматон шавед бемор. барои ҳамин аввалан дар хизмати ман ҳастед, баъд дар хизмати ҳурмуз ё ки аҳриман ҳастед. ҳар давлат як бадан ҳаст, соҳаҳо аъзоҳояш соҳаи заруртарин ҳаст иқтисод барояш. ай пайдоиши дунё то вақте ҳаёт будааст, ҳамаи гап дар сари иқтисодиёт будааст. иқтисод ки бой боша, соҳаҳо кор мекунанд, рангҳои тирамора ранги баҳор мекунанд.